Хоб ина як сечка газ солуш 98 май. Объёми моторуш як гашт, газу бензин, гази евро 4 дагия. Хоб тонировка ҳам кардаги, оз ҷамъ аҷо шабанавор мегирем. Тамошо кунем, баъди уҷат тонировкаш чанд хай шед? Уҷатош уҷат надора, қаблаш бучидагай. Тонировкаш? Тонировкаш 8 моҳигай. Хоб 321 ҳазор пробег, коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Хоб чӣ хеле баъд ягон ҷо заги, пусидаги, чӣ хеле масъала? Пусидаги намедо, бо усто барам нигоҳ кунам. Пусидаги надора, задаги нест, ҳа? Хоб нарх шабад чанд сум гуфти ака? Номерои телефон тагумонем? 985 85 85 56. Хоб ман номерош ҳам мемонам, занг мезанем, хай бо касои да маъқул мешава, бо арзон ани мешава. Опел дути бачо солош 2000-ум, хоб тонировка кардаги 3 моҳ тонировка, 3 моҳ уҷатошай. Салон шаг мегирем, тамошо кунем, дарош маҳкамайра. Хоб коробка автомат, кондиционер дору, ха? Чандай мотор? Як шаши 16, газа бензин. Газа бензин, гази евро 4 задагие. Ай бачаҳо ки бисёр пурсидагӣ буданд, агар маъқултон шава, маҳрамат ина хай ҳолаташ хуб ай. Бо мехтон ай пеш мебинем, хай бо чақчақ мекунем. Нархша чанд сум гуфти ака? 42 ҳазор, ҳамин номро ҳамон мешава? Номерош чанд буд? 907, 902 66 79 39. Баъди ҳамин мошино ая одам хай занг мезанем, каломиш маъқул шава, бо арзонам мекунам. Мерседес сечка бачо солуш 98-ум. Хоб объёми моторуш 2 ай газа бензин. Хоб оз ҷамъ аҷо шахшур ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб уҷа тонировкаш як моҳи дига мондагиай. Ва дарош ҳавои кишеф я салон шава бигирем. Хоб 298 ҳазор пробег, коробкаш механик, кондиционер. Кондиционерш кор мекунад шеф? И ҳам краскаш ҳам хеле буд ё ки краскаша далел набуд? Агар дига буд краскаш? Кам фарқ ами айда короче. Задний камера кор мекунад? Хеле масъалаи задагӣ, пусидагиш. Чанд сум мешави баъдам нақша? Чанд сум? Ҷои ҳамин пул гирифт 55 ҳазор. 55 та номеро телефон тагмонем? 902 902 04 04 04 04 11 11. Занг мезанем бачаҳо, касои да маъқул мешава, бо муомила дора, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Мерседес сечка бачо кузовҳои караван шай. Хоб солуш 99, объёми мотор 22 ай, газа бензин. Ҳуҷҷатош тамом шудагия. Хоб боз як салон шам мегирем бачо, салон шам як тамошо кунем. 125 ҳазор пробег дора, коробка автомат. Хоб лук ҳам дора. Уна соҳибаш. Хоб задний камераш ҳам аст. Шеф, ё ҳам номро табгу монем? 93 429 22. Нархш 55 та, хай бо муомила дору, ха бо. Занг мезанем, касои да маъқул мешава, бо арзон ҳам мешава. Toyota Filler бачо солуш 2008 истеҳсоли Дубай. Тонировка кардагиай то моҳи ноябр уҷа тонировкашай. Хоб номерам дора, объёми моторуш 1.8. Газа бензин, бензини холи чанд қар аз худ дора баъди? 8 9 то хачибе қимат нест охи? Арзун ай. Ин ай нархи бозор арзун нест 3-4 ҳазор. Ҳози ҳамин раками раками мемонем шеф. Намуш шамол бур мефурӯшем. Хоб барош электропакет ай, коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Алло. Чо кардӣ братан? Хоб нанге хафон мегирем бачаҳо бинен. Масъалаи кузов чӣ хела бадай кард? Надора заги? Чанд сумай бади? Чӯй чанд сумай? Номро телефон тагмонем. 933 933 933. Ягон номри дуруст бугӯ барои ҳамон каси дигара занг назананд ки бу Оз номро шами монем бачаҳо. Чанд шаб ҷои шиди сакайра? Нарх тагам медим, мо интисоб мекунем. А то расходи 933 144 90. 933 144 90 занг мезанем. Бо арзон мешавад. Мерседес Е класс бачаҳо кузовҳои 211. Хоб объёми мотораш 3.5 май, бензини холӣ. 6 моҳ ҳуҷҷат ҳам дорад. Хоб 4 баллон нав, салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Солаш 2007. Хоб 4 дар электро мултирул. Хоб 238 ҳазор пробег дорад. Коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад, автопилот, обогрев сидений. И ки ҷой ваше? Американка ё ки? Намефаҳмам. Европа ки ҷой? Европа. Худташ кардӣ? Як ду моҳ шида гирифтагим. Барои фурӯш. Чӣ хеле баъд хеле масъалаи кузовш заги чӣ надорад? Падагишам хай меян мебинанд, хеле намефаҳмам. Хуб чанд мешавад баъдам ҷои сунгириш? Хай 95 додем я 85. Хай савдо мекунем. 85 хай бо ягон сумига бо мегзарем. Хай бо ягон расход расходша минус мекунем. Хуб номро телефон тагмонем шед? Ҳамон пешда чиз даст. Салон хӯрда. Хоб 908 30 30 11 занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтон нест ҳастаин мошина. Карола як бачо солаш 2005 Европа. Хоб ҳозир ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, бинем бачо як налог дора, тамом аҷо снимат кардагиай. Ана дарош электропакет, салон ҳам тоза. Ҳозир як гай пеш мегирем салон ша бинем. 4 дар электро. Коробкаш механика, а? Кондиционерш кор мекунад? Кондиционер кор намекунад. Дора агар неуха? Мотор ша бигирем ова. Объёми моторш як гашт бензини холия. Чӣ хеле бад кори мотор шуд? Газ задаги нестем умана? 45 ҳазор бачаҳо муомила дора, бо арзон мешавад. Номрои соҳибша мемонам. Чанда кам номро тавонем? 985 89 44 70 занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хай бо ин ахтон нест ҳастиян мошина.